ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. ситора ва чемпиони нави Беллатор дар вазни ним сабук Джей Маки қоил шуд ки мухлиси ҳамватани худ чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Макс Холлоуэй аст ва мехоҳад ки бо ӯ дар қафас вохӯрад. ва ҳамчунин Джей гуфт ки ӯ беҳтарин ҷангори вазни ним сабук дар тамоми сайёра аст. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ма гуфтан мехоҳам ки рақибе ки ма бо ӯ сахт орзуи ҷангидан дорам ин Макс Холлоуэй аст. пеш ӯ кумири ма буд. ма муҳорибаҳои ӯро тамошо мекардам ва чӣ гуна ӯ рақибони худро шикаст медод, ма кайфият мебурдам. аллакай ҳамон вақт ма орзу мекардам ки чӣ гуна бо ӯ дар қафас вомехӯрам. акнун ма беҳтарин ҷангори вазни ним сабуки ҷаҳонам ва барои ма фарқ надорад ки рақиби навбатии ма кӣ мешавад. ма ният дорам ки дар ҳар як муҳорибаҳои навбатии худ беҳтарин баромадҳоро нишон диҳам ва нишон медиҳам ки рақибони худро дурахшон шикаст медиҳам, гуфтааст Джей. хотиррасон мекунем ки Джей Маки шаби гузашта дар турнири Беллатор 263 дар муҳорибаи асосии турнир дар якум раунд чемпиони Беллатор дар ду вазн Патрисио Питбул Феррераро шикаст дод ва бо рекорди 18-0 чемпиони нави Беллатор дар вазни ним сабук шуд. ва дӯстон, мо ба шумо тавсия медиҳем ки ҳатман карьераи ин ҷангоҳаро назорат кунед. Джей дар ҳақиқат ҷангоҳари хеле боистеъдод аст. аммо боша мегзарем ба дигар хабарҳо. рӯзҳои наздик хабар пайдо шуд ки варзигари бебохти тоҷик ҷангоҳари Беллатор Хуршед Кахоров кай ва бар зидди ки аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти Беллатор мегзаронад. аз рӯи хабарҳо варзигари тоҷик Хуршед Кахоров бо рекорди 7-0 аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти Беллатор зидди варзигар аз Англия Майки Экундайо бо рекорди 8-1 рӯзи 1 октябр хоҳад гузаронд. хотиррасон мекунем ки Хуршед Кахоров аз 7 ғалабаи худ 6 тоашро фавран бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ба даст овардааст ва танҳо 1 тоашро бо қарори доваро. рақиби ӯ Майк боша 3 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн, 2 ғалаба бо қарори доваро ва 1 ғалабаи дигар манъ кардани муҳориба аз ҷониби табибон. ҳамчунин Майк 1 мағлубият бо тариқи нокаут дорад ва акнун Майк ва Хуршед рӯзи 1 октябр дар турнири Беллатор беҳтарини худро муайян хоҳанд кард ва албатта ки мо ба Хуршед Кахоров омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. тобови ҷангоҳари UFC дар вазни нимёна Гильберт Берс ба ҷангоҳарҳои машҳури UFC Нейт Диаз ва Хорхе Масвидал визв дод ва Нейт ба ӯ ҷавоб дод. Берс дар Твиттер ба Диаз муроҷиат карда навишт: салом бачаҳо, вақте ки ман меҷангидам Нейт лақлақ мекард. акнун ҳам ма ва ҳам ӯ озодем, аммо ӯ пинҳон шудааст. биё муҳорибаи 5 раунда дар Мэдисон Сквер Гарден ташкил мекунем ва мағлубшудагӣ $200,000 қарздор мешава, навиштааст Берс ва Диаз ба ӯ ҷавоб дода чунин навишт: ма хубтарш бо шахсе меҷангам ки ҳар дуи шуморо ба нокаут рой карда буд, навиштааст Диаз. ва дӯстон, Нейт Диаз чемпион Камару Усманро дар назар дошт. хотиррасон мекунем ки чемпион Камару Усман ҳам Хорхе Масвидал ва ҳам Гильберт Берсро бо тариқи нокаут шикаст дода буд ва чанд маротиба гуфта буд ки бо Нейт Диаз ҷангидан мехоҳад. дӯстон, шумо муҳорибаи Нейт Диаз ва Камару Усманро дидан мехостен ё не? Метонен фикротонро нависен. ҳатман дар канал обуна шавен. то бозид хонободу сарбаланд бошен.